یک عمر جنگای نیگرو خطی غمزدو زبان به استخوان مگا любой گپ فورش دیلی دیوونه چی با عاشقی شیدا شیدی خاصا کردم ایشونست خوی دوی میرم بعدا بگیر میرم بردم بگیر ما گفتم دستت تیت دستت دور کدی برخست ما دا برات یگون چه یگون کس نگفتم پد как-то параллелой каратки хайда барат кадуме души русто сахара мепарат доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад доруҳо барои баровардани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо агар ки шумо ба варзиш машғул бошед метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред доставка дар шаҳри москва ва санкт петербург аз 1 то 2 соат мебошад доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад ба зеб шидай қатор оби дидам баҳор дора зеби ту афсус ма росту дуруғ омада ва рафтистам росту дуруғ меган тирам рафтист росту дуруғ хидма гуфтам маэстро навистам навахтам хондам шидистай нести ту Искандар трекчай навай насиб боша мерам студия мебурумш гӯш мекунем дамуш мегирем خدا نشانش بده نمی عذابای من از هم باری از پشتش چید بگو ما خینا دم نشیشتی تک ستاجی قیلو بای کسمه Салому алейкум бародарон, ним соат пас концерт сар мешава, ҳаматона интизорем. Уже як нохус ходи диш хода ода гумера Дар канок ҷое рафтесам бо. Шуморо гуфтам дартон меканам дартон тамом уже ба сари кришатун омадест. Кришаканак сарши. салому алейкум халқи қирған халқи бохтар мо омадем аллакай да дуруни кохи ловтием ҳамаи шуморо интизорем гуфти гапҳо дер накунем ки ина уже концерт сар мешава гуфти якаи наврӯз интизорем یک دست گلم در راه فیض‌آباده бародари азиз акай дазал як барномаи придумат карда ки дар барнома ягон чиана мебара яъне чи саволо мета давҷа меҳмон иҷаша бибур уҷаша бибир мегаву чанд чиза мега иҷаша намонен не ки ягон тиша биридагӣ нест инамҷа боло бикашен тамошо кунен пага бо акай шаҳбоз мебар сука да ҳилагуми тира ҳаққат сангсорай да доми ишқи ту ранги Dali push me gjusha së mikrofon Vaqëgaj sigaretu vsloma Në majro bashki sveqit që kroko И даври замон мардигарӣ нест даври занон омад ки ҳама рафт пашти пан ману марди кардам гарми аз халқам ту намехостӣ нефахостам ма чане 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 ту наёфтум ма чане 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 ту гиря накуви навати дурша гуфти дур шидам маъқулу набуду пацам барои ту кӯдакҳои дурузам месозанд музика ай пиштинами паданалати дар як умр ҷангай нигеро қати ғамзадо ҳамамон бародари мани ҷанг унами Банда омад. Ёрам дар кани мерафта бошам. Кадом ки наомада олам вақт дорем.
نوبت شب اومدن خیلی در کدیم بروی با مرد بچه ها امیر روز میرسی یا نه؟ بردم اجده توخی Nada beki, tera burdam beki, tera burdam beki. Ta dili mare shazada ina milaza ho tarafim kabza. چند زمستان گذشت چند بهار رالیم گومی مالیم و شیقیتیم تالیم Ты набыди вафодор бисёр додан то зор ки ай зиндагӣ безор کی دل بستر شود باران بار زبان به استخوان مگا любой гапе фораш неки ягон духтара маъқулум ҳама касаб ҷамъ шин ҳаматона медонам интизорен дар кӯхи лӯтимора инамора абромадем давидем ба хотири ҳар якта шумо мухлисои азизи гироми қадр соати 2 ҳама шумора дар онамо зал интизорам биёин зала пир кунем бародарои ман подписчикои ман дӯстои ман треки нава деви хулигана бировардам фақат боло букаш гӯш ки ценид ки лайка ёда наброр тамом обод бошед Майре па навистам ба латински киро бидарда мада дискни идески бачуак агар дасти ӯ дастума ба занҷир сахтиш мебастам алвидо дӯстоим алвидо чайҷон тоҷикистон ёд мекунам Даро мо уже дар шаҳри Қирған, дар шаҳри Бухтарем, яъне ҳамаи шуморо дар консерт мо интизорем. Уже консерт ним соат пас мумкин сар шава, барои ҳама тажда дорем биёин. دلی دیوانه چی با عاشقی شیدا شیدیه به وفا حیاتی مدعی که